ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ҳама каса ба канали мо. Ана имрӯз бо ма бо шумо. Бовар кунед чанд рӯз видео намекунам, бо омӯхта шудаги одам чӣ хеле бо ҳамин мегум биё хая бо як видео кунам, бо дилим хеле хисанду ором мешавад. хулоса даг ду рӯз шид будем, рӯзи гузашта буд, имрӯзҳо ду рӯз мешавад ки гӯспандора ҷоашона алиш кардагием мебарамшона у пара. рафтем ина медина нарафт, рӯзи дроз вааз кард барои очаш. рафтем майдако бестан. рафтем рафт бачад рафт. хулоса да у пара чишон мекунам, ҳӯйшон додагием барои ки да иҷа беҳад ғамам додан. бра барои чӣ ғам додан? бизо паридан айсари забор, бизомон айсари забор паридан, пишти дарвозаҳо мераванд, мебинӣ дарахта гаштаестиян. хулоса ина иташон кардам, иҷа каҳ овардагием шуна, уҷа чи эмешуна мондагием. ман далшинарам ки айсина броям. ана имрӯз чӣ каданем? ният ҳавли тозакунияй тахтора ако иҷа гирифтем дига. тамошобино саҳар хати бигем як се лимча майда кардам, ду лимчашин қаиш мон, як лимчаш полни тамом шид. ина ҳози киштимаш брам чӣ кунам? беринора бурумаку бери камтар шамолата шие. ина ҳама чизҳои даркориро овардем. инҷора тоза мекунам, иҷоҳора ин иҷоҳора. баъд пишти дарвозаара мерум, ини деспеҳора тоза мекунам. баъд ин амиҷа тамошобинед то охирами забора тамом шуданша дрини ҷувора ҳози хапки ҳамину инаи дрини ҷувора диде чӣ хел ҷазира то охирш аз знака мегзарам. ҳои аз знаки капути дигарияку то ана инҷура тоза мекунам. короче до мегему, баъд послиша нишон месем. тамошобинони азиз, аввало ҳазор раҳмати хидмат ба ҳар яки шумо мерасонам барои ҳар як комментарияи хубтон ва барои наворҳое ки дар бораи корма гап задам. бисёр ҳам хуб қабул карден ва бисёр ҳам комментарияҳои нағз наистен. бисёр ҳам дили мара шод гардонден. кӯшиш мекунам барое ки аз командама пеш барам, шавқманд кунам, ҳам хеле видеоро бисёртар кунам, шароитома барои навори ҳам хеле хуб кунам. бигем ягон досткаи хушрӯ гирифтан дар корааш барои фаҳмондан, навистан, нишон додан барои команда. бисёриҳо маълима навистен, барои кор шуда, барои кор шуда ҳама кора мекунӣ, мақсад барои пешравии кор шуда ҳама кора мекунӣ. барои шавқманд шудани командаи худам ва барои занҳое ки аз худшон боварӣ надоранд барои ҳамихел нишон додагӣ будам. ана баъд намедонам дар кадом наворум гуфтам ки ба пулои фабели гирифтам. бафтан ки то имрӯза ютуб мегуфти, ҳози фабели гуфти, а ютубам гирифтагим, пул чизе гирифтагим, гуфтагим ки пули ютубай, бо чизе гирифтагим пули фабели кай. барое ки ман ҳамин ду ҷода кор мекунам. дами момент ютуб пул наметия, бовар кунен. инами видеоҳоро ман просто барои подписчикҳо мекунам. тамоман пул наметия ютуб киштагия монетизатсияра дар Россия. дар дигар давлатҳо метия, фақат дар Россия киштагияша. кӯшиш мекунам ки тез видео кунам, лекин азбаски рамазона бисёр ҳам хаста мешам, бисёр ҳам монда мешам. ҳами бигем ки саҳар кӯдако бузу гӯспандо ба камтар бо қайси группаҳом машварат мекунам, иштирок мекунам дар группаҳом, дигар намоз қуръон мехонам, дигар ҳами хел рӯз бегаҳ мешавад. намефаҳмӣ рӯзо ҳами хел тез гузаштаистан, бовар кунед вапше боварим намебиёяд ки рӯз пагаҳ рамазон тамом мешавад, беҳад тез гузашт. баъди бо инаи ҳавли тозакунӣ сӯсӣ беҳад ҳами берун мебурам, кӯдакоро мебурам, як план дар сарам ҷо мешавад, иҷара ихе кадан дар кора, уҷара ухе кадан дар кора. хулоса кори ҳавлира медонем ку баҳор шава беҳад бисёрай. ҳоли фақат тозагӣ рафтаистай уборка, фақат ҳавлиёра, ҳоли хонаҳора. баъди рамазон иншоаллоҳи раҳмон палас маласҳоро буроварда шудан дар кора. хулоса беҳад кор бисёрай. барои ҳамин қадр кӯшиш мекунам барои шуморам ақаллан ду рӯзпасам видео кунам, успед кунам, бисёр ҳам хуб мешавад. марҳамат тамошо кунед.
ва фикру ақидаҳои худатонро ҳатман дар комментария бинависен. лайк мондана фаромӯш кардем. ба фикрам тамошобино ҳатман лайк монед. ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلبي خير المرسلين في العلم فاقت علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك الله حب من يحب فصرت حب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفا. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه باليتامى دفا. لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر. وظننت أنا أني بذلك حزت غنى فوجدت أني خاسر فتلك مظاهر. لا тамошобино хулоса ҳамаро тамом кардам. раса монда шудааги будам. ана ҳамин тез кардам намози пешин шидр омада мегем сардана намозӣ карда намози пешина хонда хорафтам то намози асра хестам намози аср ма хондама гӯспандома бо ов додама каҳ додама ҷав додам. ана дуромадам камтар картишка бирён кардама. инаи ғиштака фотима оварда иҷа. ана хулоса диде чӣ хе кардам дои после мусрора ҳамара алов задам. анаи ҷои авқоткинима тоза кардам руфтам иҷо ҳама кори чиркини буд. ма иҷа ғиштора мондам дадрини оҳан барои дегма мондана. деги таҳдагӣ дорем. деги таҳдагӣ туёна дорем. да туи бачаҳом дата харидагӣ будем. дата калон калон нав дегои калонда намешавад. деги майдача дорум хадам исангчилакора фотима чиндай овардай. айне болоира хаяр мешакем тоза мекунем ба вай мекунем барои ваймонӣ чӣ мегӯянд хай майдачайдаи ош поша ягон чӣ мекунем мебиёрем мемонӣ куд болои усталда. пиштои дарвозаро нишон будам. инаи ҷора ҳамара руфтам. диде чӣ хе хушра кардам машаллоҳ. инаи ҳамиҷа бигем то намузнаки савза тоза кардам. диде чӣ хе тоза кардам. вайна шамол памол клёнка пилёнкаи ҳар ҷо оварда ягане ки так тоза кардам. мусрора ҳамара хасу хошока алов задам. оли пагаҳ боронгарӣ гуфтагиянд я борон бубораку ҳама ҷо алафи савзи якрӯи хушрӯ мебиёяд. ба пода ба иҷа мегзара пода ба куча мегзара. баъд саҳарӣ мехези падая нима мекунӣ ки чия гово гузаштиян айҷа алафи савз хурдестиян ҳам хе одам хирсанд мешавад. чӣ хеле хасу хошоки усола каҳпаҳи бигем дар болош барзадагиам та ҷазирбод буд. иёро ма тоза кардам ки алафи савзи хушрӯ буроя. инаи хе алафи бигем тоза бурояда. анаи хели алаф де ҷӯи бори пеши хонамона хоса ай саршави забор то охири забора тоза кардам. инаи и парарам ай дарвоз то одами охири дарвозамона ини забора тамомашавку иҷоам тоза кардам. ини дуруи ҷувори иҷарам тоза кардам. усу памятник мемона ҳоли уҷора ба талабаҳои мактаб меоянд
ҳама касе ҳаҷояшта ба тоза мекунем. талабои микуча ана пеши хонамон, пеши хона ҳоли лояй иҷа чесноком буромадай. Тамошо бинӯ. ана чесноком яктанимкута чеснокои зимни шинондагӣ будам. Саракошон буромадиян. ана гуфтам ки ака ҳамин рӯз як бора гуфтам ӯ борики болоша побел мекунам. гуфтам гашничи укроби тез шавакайку ҳам хали мешинонам ки дига бовар кунӣ. беҳар монда шудем. ина чеснокора диде. ина чеснока ина чеснок. خلاصه اینا چسنوک چسنوکا برومده ولی همش برویه. بعد مبینشون یک چابقک میکنم ملایمکشان میکنم تا اینمی آهنی اینمی جرا ما با فکرم چسنوک شوندگیم. اینمی جرا اینمی هم چسنوکان اینا نه اگر خطا نکنم همی آهن بود تا اینمی آهن من چسنوک شوندگیم. نه اینجا هم چسنوک برومده. ана иҷа борики истша мегум игрушкои гудакора да иҷа тупкада монду. истша побел кунам вай мекунам мешинонам. хулоса баъд ха истша трактор ҷуфт куна барои савзӣ ва редиска ва хулоса бучеда уҷа як қимат чиз намита рӯзакушоишт қариб ҳада ҳавлин тозаи хишрӯшид. инамиҷа мегум намиҷа ҷои бозӣ кӯдако инҷа кӯдако бозӣ кунанд. ҳоли мошинчаву пошинчаҳошуна мебурорум. ина иҷора мерум. ҳоли иҷора бинеку лояй ҳоли иҷо ҳама қоқи хишрӯ мешаванд. иҷорам як топ тоза када мерум ва мерам забор чӣ мехарам ягом симтур мехарам. ай ҳамиҷа забор мезанам. сатилома гӯспандо чапакадиян сатил патилма медурорума. хулоса иҷоҳора ма кор надорум. иҷа беҳадқина тоза каданаш беҳадқина. иҷа ма шланга зада об кадам гӯспанди шланг ман бидурорум ки ях мекуна. оби таги оби чизаш таиҷа мемонам. ҳозир мерам аиҷа чӣ мекунам. трезараҳой мекунам шланга медурорум. ха инама ха дидеҳо исша нишон надиҳем ки исаш даҳшатай. ха ису тозаи хушрӯ. тамошобино ифтор шид. инак ташкили мара бине. иқа ина хали барги токи кадам. анҷир овардам. дина пачкарой кадавдум чодонаша хӯрдам. хулоса ина инҷада гӯшт кати картошка писта салаҷон без салат намешавад. тамошобино барои ман иштиёи таом касоне ки хурдесиям ба шумо низ ҳамчунин ҳама ия намехӯрам. нимшаба барои авзарихнак мемонам. тамошобино ман ба сари бором рафтам. бором омадан айфа белик рафтам. баъдам хе магазин дуромадам. магазини светофор. барои чӣ дуромадам магазини светофор? салфетка арзонай гуфт. салфетка гуфтам бисёр гем. чӣ хел ҳамин салфетка бози дами ҳамин ҷазирияи беҳад бисёр мерава. гуфтам як блок вай мегирам салфетка мегирам ки дидам вай овардиян. ин хали самакато балонакош бо светомузика дора. хулоса ба фикрам ки чанд рубле намераса. як сию чанд рубл намераса. чанд рубле намераса ки 800 рубл. сета гирифтам. ята муҳаммад ята мустафо ята фотимада. хайфт ма бишканам бай неста. қимати бад нест арзонай. агар ай треза овардам додам шунакен самакатон гирифтам. ҳамин хе хирсанди доран. ти самая лучшая мама мегам. хирсанди доран. оҳе инами тария бори дига бикунаш мешкана. вада бери мекуна. барои духтар ман гуфтам мегирам бачаҳо намегирам. гуфтам ки ай гуфтам бачаҳом зиқ мешаванд. не бачаҳом зиқ нашаванд. бачаҳом дам гирифтам да каса пурсидам ки мумкинай 7 сола 6 сола да ки гуфт ки ҳо мумкинай спокойно гуфт мебардора. баъд гирифт. ина як сумкаи дига 3,5 ҳазор да духтари марда харид када.
اینا خیلی کتی گرفتم. هر دوشون ده یخلا محمد مصطفی ده. رسمی روش خاطر که کتی گرفتم شونایه. خیلی چی گرفتم؟ خیلی که پرودکت سالفیتکا و 5 تا سمیتانا گرفتم. کیکس میپزم بوده خونده و گرفتم سیر گرفتم، یوگورت گرفتم، سوپ گرفتم. اینم خیلی مایده چای ده خلاصه. کرمی سمیتانا کتی میکنم. کرم شد. اینم خیلی تاکسی کتی رفتم، تاکسی کتی اومدم. тамошобино айфабели бор заказ кардагӣ будам. кроссовкачан аммо заказ кардагӣ будам. мутаассифона размерои 40 заказ кардагӣ будам. беҳад калон. И обувам ҳар хел будай, маламерка доштай, балшмерка доштай. ҳамаша айму ҷа вазрат кардам. айму пунгида чифабелик моно анаҳози фақат ям якта шлопкаш да почам шид, дигарош ҳамаш калон буд. вазрат кардам. иншоалло икарат размерои 49 заказ мекунам. ира барои чӣ мондум? укарат барои вай ана кроссовкиҳои бачаҳома артикулша пурсидан. ина кадомида дар кор буд? артикулш ватсап при смс шид. ҷавоб додум, лекин кадомида ки ҷавоб надода бошам артикули кроссовкиҳои бачаҳо. ана дита айё заказ кардам. ино аку беҳад бовар кунем, гап надорам да и чанд қашид. где-то бигем ки як 12 ё 15 та шитки ма истифода бурдастам. ай ҳамино беҳад тез тамом мешавад. не зиёд карам. икара духи заказ кардагӣ нестам. иншоалло ҳоли бо як закази дигаам дар раҳ омадагия. вайда ҳамаи чӣ ҳаст. дита аи барои стиральни машина заказ кардам. баъд икарат креми сонсазашитаи 50 укарат 30 заказ карда будам. ҳозир нишон метиҳам. ина укарат 30 заказ карда будам. бо афтови гарми бада 50 истифода мебарид. 50 заказ кардам. ета барои фотимаҷона мӯи сарашда аи заказ кардам. беҳад ёрдам мекунам. якта жидкая мила айму пунгида чи падаркам додан барои ки тез заказ мекунӣ гуфта. баъд ина шлопка барома заказ кардам. туфлиам буд. ҳамаи чи оли ваё бо дар раҳ омадастиян. размери 40 неким хай хушрувак ира бинӣ. ҳозир ман ами артикулша нишон тиҳам тонаки ва ҳозир мепирсам. ина артикулш кадоми духтарое ки дар компания фабели кор мекунанд. ина артикулш скриншот кинен. амиҷа гирен духтаро дар ватсапам нанависен ки смс беҳад бисёр мешавад. шлопкава иёма. баъд инаи сумкачара. инаи сумкачара заказ кардам. чӣ хушрӯяка. нарас мебинам. фотима усбрая минут. ина дарунаш майда чай хушрӯяк. подсвет ягон кирта дорум. як киртаи ҷинс дорум. қад явай хушрӯ мешаванд ки мешаванд кашлокам бигириша. хушрӯяк. ҳоли артикули сумкачарам меписандам. артикули сумкача ягон каса дар кор боша. ҳозир ина артикулша мегум тона. ина мия скриншот кунед. амҷа артикул ҳаста. наистагия. сумка нархаш 1200 рубл. кожаи тозаи хушрӯяк. ҳозир нархи шлопкара мегум. креми сонсазашита 340 рубл.
нархи шлопка 1000 рубл. Тамом. чек кун. ана ин зонае ки духтаро ман нишон додана бигем ки бугум беаҳамияти кунам наметонам. Ҳа фақате ки видео кунам. Ман июра ҳатман дар охири навор видео мекунам. ҳастанд духтарое ки меган духиётона видео кунен. ана духтаро беҳад духи хушрӯ ҳози ай ҳама духи бо дӯст медоштам. ана ҳамин ҳар рӯз ай ҳамин истифода ҳози бурдестам инаи духи пур ҷоли ҷоли кадоме медона ринатаи савс инаи валентиню дашкин ина кадомешки маҳқулайтона скриншот кунен. ҳатман скидкаҳош катироитон мекунам барои ида. баъд ба ёдтон боша ҳамия ма якум бор видео кардагӣ будам. рости гап и чӣ ном дорад, ту хато гуфтӣ кимчи акма бигем ки номша хато гуфта будастам. майли хатогиҳои мара бинависе шумо, лекин ман результатша иҷа мегӯм. пачти ном дора ба фикрам. пачия ё пачтия ҳозибо меган ки хато гуфтӣ. хулоса патчи бидай патчи ва круглаз. ина бине чанд қаш монда қариб нимша истифода бурдум. ҳар саҳар мехезим дар таги чашмам мемонам, ним соат меистам мегирам. медонен як намуд эҳсосоте ки ҳамин хел бигем ки кожаеро роҳат мекунад. ҳамин таги чашм мягкӣ мешава. беҳад хушрӯ тавсия метиҳам. бисёри духтаро баъди заказ кардагӣ ма заказ кардам. бисёриш ма бисёри одамота ужероӣ кардам.